нархҳои гӯшт 50 сомон. ай гӯшти гӯспанд қиматтар 60 сомон. ина одамо акон аз фурсат истифода бурда хай ҳар ҳафта мешавад аз фурсат истифода бурда харисодиян. яна гӯштҳо бозори фаровон 50 сомони. ана зимистон ки наздикай одамо ҳозир асавно ҳамихе фурӯши дарун бигузаронид шудям ҳама ёқта стекло кардан. гӯшти гӯспанд ана думба чанд пул? 65 сомон. гӯшт мана 55 сомон. гӯштҳои свежӣ. ҳозир ҳар як дӯкон ҳамин зимистон ба тайёр дисоз барои ҳамин пешошуда вақте застеклиткараги ки гӯшта мисол шамол назанад барои ҳамин сиёмка аз берун. ана марҳамат дӯстон гӯшти гов. дӯстон чӣ хел ки дисетан одам мӯл пеши гӯшт ба наздиктар нафсос нархаш яъне ҳама ҷо бӯин 50. хай мумкин ҳамо 55 фурӯхти гӯштдодамо роста мо 50 фурӯшад чунки якҷо одам основной бисоз ки нарх 50 бисоз як тараф барои 55 бисоз мо анеқача фаҳмида натонистем барои ҳамин бахшиш ки информатсия камтар шумо ба бевай рафсос бе маълумоти комил рафсос барои ҳамин